5 фоидаи аллаи модар ба кӯдак. аксари модарони муосир дар сари гаҳвораи фарзандонашон нишаста алла намегӯянд, ки ин ғалати маҳз аст. алла танҳо барои хобонидани кӯдак лозим нест, он ба саломатии тифлакон низ фоидаҳои зиёде дорад. якум, аллаи модар кӯдакро ором сохта ба тифлаки шумо эҳсоси амният ва гармӣ мебахшад. олимон исбот намуданд, ки шахсоне ки дар кӯдакӣ бо аллаи модар хоб мерафтанд, дар ҳаёт нисбат ба дигар ҳамсолонашон пешрав ва муваффақтар гашта ба касалиҳои рӯҳӣ гирифтор намешаванд. дуюм, аллаи модар ба рушди нутқи кӯдак кӯмак мерасонад. хоҳед ки фарзандатон тезтар гапзаниро ёд гирад, барояш ҳар шаб алла гӯед. ба ғайр аз нутқ, аллаи модар ба ҳисси шунавоӣ ва хотираи кӯдак низ таъсири хуб мерасонад. сеюм, аллагӯӣ меҳру муҳаббати модару кӯдакро бештар ва пайванди онҳоро қавитар месозад. вақте модар алла мегӯяд, кӯдак худро дӯст дошта ва муҳофизатшуда эҳсос мекунад ва дар оянда ҳамчун шахси ба худбоварӣ ва эътимод дошта ба воя мерасад. чорум, аллаи модар барои дар оянда ба ҳаёти ҷамъиятӣ ворид гаштани кӯдак заминаи хуб мегузорад. кӯдак дарк мекунад, ки дар атрофаш одамони нек ҷамъ шудаанд ва муҳите, ки ӯро иҳота кардааст, ҷойи тарснок нест. хоҳед ки фарзанди шумо одамгурез нашавад, албатта ҳар шаб барояш суруди алла хонед. панҷум, алла гуфтани модар ба хоби бароҳат ва ороми тифл мусоидат мекунад. кӯдак пеш аз хоб чеҳраи пур аз табассуми модарашро дида энергияи мусбӣ мегирад, ки барои солиму бардам ба камол расиданаш кӯмак мерасонад.